Раҳим Продакшн. Ассалому алайкум, духтари хола. Нағзи хуби шинохтӣ. И ту ҳолам изо нахаридӣ. Шӯхӣ мекунам, зиқ наша, шӯхӣ мекунам. Гӯш кун. Ай, икун, ай шӯхӣ берун. Мара хона да пурсидан ки мақсад зан намегирӣ. Зан кофтесам. Шу кадай нестӣ? Хашма зан гирем. Мошин дорӣ хай? Мошин? Не, намехи як хар дорум. Э? Ха, бача, ай чӣ кама ина мошин? Хона дорӣ? Хона? Ҳама хонаи падару модар, як хона надорум оли. Хай, гову молу ҳама чӣ дорем? Не, не, ҳами чизе дорум, ай падарам ҳами бори бисётумда як хар дорум. Ҳами бигири ман қатъи ҳами харам бигин, ҳами як харак дорум, нозанин нигоҳ. Дидӣ ӯ дафъа қатъи буд, набо калонак чида ёл бироварда ина. Ина ди. Ҳар иш беоли, ҳар ҳафта мӯи сархарако меояд, ина мӯи сарша мефурӯшум. Коса мехарам, лаган мехарам. Ҳайди. Зиндагӣ теҷа маъқул шида механдӣ, а? Э, хай чӣ, хай, ҳол не та бугох, иш. Хай ҳеч надорӣ ки ҷо зан гирӣ агар? Э, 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 агар ма боғуро хонаву дар мошин медоштум ку, ҳеҷ вақт ҳаргиз туи бевизорам намегирифтум. Чӣ? Ах!